Мана бародаро як сар ғуноҷини якумзой чорнапиёстри фермагӣ алаи тоза тоза пародаи чорнапиёстри алаи фермагӣ зоидагиша 4 рӯз мешавад. гусалачаи буқачаи оригинал дорад. 4 рӯза буқачаи аҷоибот дорад. каседа маҳқулай бародаро занг зада харидорӣ мекунед. мошоаллоҳ ғуноҷина хурду хӯрок саломатиш аҳливу осонҷӯшӣ ҳамаҷиҳата 100% ба гарантия ба кафолатш метем. буқачаи оригиналча дорад. каседа маҳқулай занг зада харидорӣ мекунед. ҳозир дандоношам нишон метем, ҷӯшиданшам, баъд раҳгардишам. гусалаша сатте макидан гира дандонша кушанд. не макиданои буқачаша бародаро. ҳозир дандонша тамошо кунед. 2 дандони говӣ дорад бародаро. ина 2 дандони говӣ дорад. полни дандонош гусалай. не буқачаша макиданош аст. ҳозир бародаро ҷӯшиданша тамошо кунед. 4 та синаи осонҷӯши обод дорад бародаро. ина якум синаш ина ранги фантан кор мекунад. ина сеюм, ина чорум синаш. гови аҳли осонҷӯш якумзой ғуноҷини чорнапиёстри тоза. не қафоҳои синаш тамошо кунед. мошоаллоҳ ғуноҷина каседа маҳқулай занг мезане харидорӣ мекунед. ина якумзой ғуноҷини чорнапиёстри тоза буқачаи 4 рӯзаи оригинал дорад. мошоаллоҳ ғуноҷина масъалаи нархи гов бошад бародаро 27000 сомонӣ. 27000 сомонӣ боз муомила дорад. плюс дастафкаам дорад. дар любой ҷои тоҷикистон дастафка кара метем. каседа маҳқулай занг зада харидорӣ кунем бародаро. 27000 сомонӣ якумзой ғуноҷини чорнапиёстри тоза. ина мошоаллоҳ ғуноҷина